салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 19-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум манзуратон мегардонем. даври 19-уми чемпионати футболии кишвар дар баробари бозиҳои хеле ҷолиб ҳамчунин ду бозии марказӣ дошт. ин рақобати дастаҳои чоргонаи аввал махсусан дидори ҳулбуки восе бо парвоз ки дар мавқеъҳои якуму дуюм ҳастанд ва вохӯрии сомони данғараву моҳир буданд ки ин ду даста ҳам ҷойҳои сеюму чорумро миёни худ тақсим кардаанд. дар сурати ғалаба яке аз дастаҳо аз ҷуфти парвозу ҳулбук шонси яке аз онҳо барои ишғоли мавқеъи аввал зиёдтар мешуд. ин ду даста ҳанӯз аз оғози чемпионат ҷилави ҷадвали мусобиқаро ба даст гирифтанд ва то ҳол рақобаташон барои ишғоли мавқеъи аввал идома дорад. дастаҳои сомони данғараву моҳири ёвон низ аз зумраи он дастаҳое ҳастанд ки бо ғолибиятҳои пайҳами худ барои мавқеъҳои сеюму чорум то ҳол дастбагиребонанд. сомони данғара ки то даври қабл дар мавқеъи сеюм маскан гирифта буд дар ниҳоят ин мавқеъро ба ҳарифи ҷадвалии худ моҳири ёвон ҳадя кард. акнун барои баргардонидани мавқеъ аз даст рафта дастаи сомон дар даври 19-ум муқобили моҳир ба майдони футбол баромаданд ки ин майдон ба майдони набард мубаддал гашт. чизи хушбинкунандаи дигар ин ҳунарнамоии дастаи сарҳадчӣ аз ноҳияи ҳамадонӣ аст. дар аввали мавсим тими мазкур он қадар натиҷаҳои хуб надошт ва ҳатто як замон ба таҳхонаи ҷадвал фаромада буд. акнун ин даста бомарон рушд мекунад. албатта ин дар натиҷаи меҳнати зиёд аз қабили гузаронидани машқҳои дастаҷамона ҳам дар фасли зимистон ва ҳам дар танаффуси тобистона мебошад ки акнун самараашро мечашанд. онҳо 4 бозии охири худро бо ғалаба паси сар мекунанд ва аз як дастаи заиф феълан ба як дастаи сахти чемпионат табдил ёфтаанд. агар бохтҳои аввали оғози мавсим намебуд 100% боварӣ дорам ин тим ҳоло дар чоргонаи аввал ба қавле занозанӣ дошт. ҳоло онҳо акнун ба миёнаи ҷадвал баромаданд ва бо чунин сурат имкон доранд ки ҳатто ба чоргона наздик шаванд. хулас бозии навбатии ин даста муқобили файзканди ҳамсояашон буд ки хеле рақобати диданиро баро монданд. хулас дар ин нашри барнома дар мавриди рақобатҳои даври 19-уми чемпионати мазкур фарохтар ҳарф мезанем. дар боло ишора кардем ки дидори дастаҳои ҳулбуки восе ва парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд аз марказитарин рақобатҳои даври 19-ум буд. классикои лигаи якум дар мавсими имсола мухлисон таи чанд вақт шуд ин рақобатро интизор буданд ва яке аз бозиҳои хеле ҷаззоб ҳам баргузор шуд. футболбозони мизбон аз аввали рақобат идораи бозиро бар даст гирифтанд ва дастаи парвоз низ бар ҳар ҳамлаи ҳариф бо аксулҳуҷумҳои барқосо ҷавоб мегардониданд. аммо гол задан дар ин дидор хеле мушкил буд, чун ғайри созмон додани ҳамла ҳар дуи тим боз хати дифои худро хеле пурқувват намуда буданд. бо ин бозии эҳтиёткор мухлисон ҳарчанд шоҳиди голҳои зиёд нашуданд, аммо зиёд фурсатҳое буд ки минбарро ҳар лаҳза ба по мехезонид. ин бозӣ билохира ба чӣ анҷом ёфту? футболбозони ҳар ду тараф ба задани чандголӣ даст ёфтанд. дар сюжаи омодакардаи ҳамкоронамон бубинед. дидори дастаҳои ҳулбуки ноҳияи восе ва дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд дар доираи бозии марказии даври 19-уми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум бо иштироки шумораи зиёди ҳаводорони футбол баргузор шуд ки барои ҳаводорони дастаи пешсаф ҳулбуки ноҳияи восе ин бозӣ низ басод ҷолибу хотирмон ҷараён гирифт. дар дақиқаҳои аввали майдондорӣ ҳар ду даста аз эҳтиёткорӣ истифода карда аслан дар хати ҳимоя бештар бозӣ мекарданд ва дар баъзе мавридҳо ба ҳуҷум мегузаштанд. гуфтам ба маврид аст ки дар нимаи аввали майдондорӣ дастаи ҳулбук бартариро ба даст гирифта чандин ҳолатҳои голзаниро бар нафи худ кор кард, аммо футболбозони соҳибони майдон аз имконияти ба миён омада истифода карда натавонистанд. дар дақиқаи 30-юми нимаи аввали майдондорӣ ниҳоят футболбозони дастаи ҳулбук аз бартарии худ ба хубӣ истифода намуданд. муаллифи голи мазкур Бахтиёр Чориев гардид ки баъди зарба аз ҳолати стандартӣ туп ба сари ҳимоятгари дастаи парвоз расида вориди тури дарвозаи меҳмонон гардид. баъди ин гол дастаи ҳулбук асосан дар хати ҳимоя бозӣ намуд ва ҳам имкон дошт ки ҳисоби голҳои худро афзун намуда бо бартарӣ ба танаффус бароянд, вале дар дақиқаҳои охири изофанамудаи довар Ниёзбеков Алинур аз дастаи парвоз бозигузории хуби ҳамдастагонро ба гол анҷом дода ҳамин тариқ ҳисоби бозиро низ мусовӣ намуд. қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ низ дастаҳо чандин ҳолатҳои хуби голзанӣ
шуданиро ба миён оварданд, ки дар яке аз ин ҳолатҳо футболбозони меҳмонон баъди иҷрои зарбаи стандартӣ муҳсин рустамзода тӯбро вориди дарвозаи соҳибони майдон намуд, вале дар ин ҳолат аз ҷониби футболбози дигари дастаи Парвоз қоида вайронкунӣ ба қайд гирифта шуда, довари марказӣ Насрулло Кабиров голро бекор намуд. Дар идомаи бозӣ бошад, дастаи Ҳулбуг низ ба задани голи навбатӣ наздик буд, вале дар ин қисмати бозӣ низ футболбозони хатти ҳамлаи соҳибони майдон имкониятҳои мазкурро ба гол анҷом дода натавонистанд. Ҳамин тариқ бозии ду дастаи пешсафи Лигаи Якум, Ҳулбуки ноҳияи Восе ва Парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида, ҳар ду даста як имтиёзиро ба даст оварданд. امروز در میدان مرکزی نوعی واسه برنامه تشه اسماعیلوف یکی از دسته‌های پرقوت سوق دسته پرواز شهر غفورов را دسته ҳулбуки نوعی واسه در میدان خود قبول کرد. گفتنی هستم که از فرصت مناسب استفاده برده برای تذکیری و قدردانی که مربی ماه سپتامبر ما را تبریک کردند. از فدراسیون فوتبال تاجیکستان من می‌ندار هستم. خیلی که شما دیدیتون بازی شوق‌آور شد، تیز و تند شد. بازی برای مخلصان شد که جمع شدن در ناحیه واسه در استادیوم واسه که بازی خیلی پرشیده و تیز و تند شد. به فکر من که هر دو این دسته سزاوار لیگ عالی میباشند، هر دوشان دسته‌های بهترین لیگ یک میباشد. ҳулбук یکی از دسته‌های تاریخی میباشد که سالهای طولانی فوتبال خوب نشان میدهد. من با یک بار از نام خودم مخلصانو برای آمادگیشان رحمت میگویم. سلامت باشید. бозии марказии дигар чӣ гунае ки гуфтаем, ин дидори дастаҳои Сомони Данғара ва Моҳири Ёвон буд. ҳар дуи тим аслан барои мавқеи сеюм мубориза мебурданд. ҳар дуи дастаҳо то ин дидор имтиёзҳои баробар доштанд. фақат таносуби бозии байниҳамӣ ва таносуби оморҳо дастаи Сомонро ба мавқеи чорум бурда буду, Моҳири Ёвон ҳамагӣ ду давр пеш ба ҷои сеюм баромада буд. аз ин рӯ дар боло ҳам ишора кардем ки Сомон барои мавқеи аз даст рафта ҷон медоду, Моҳири Ёвон барои дар ин ҷо боқӣ мондан мубориза мебурд. бозӣ хеле шадид буд ва мухлисон ҳам лаҳзаҳои ҷаззобро мушоҳида мекарданд. бозингарони Сомони Данғара фурсатҳои хеле зиёд барои голзанӣ доштанд, аммо истифодаи дуруст бурда натавонистанд. ҳамчунин футболбозони моҳир ҳам дар навбати худ фурсатҳои зиёдро аз даст доданд. хулос дар ин рақобати пурэҳсос дар ниҳоят кадом даста пирӯз шуду, чанд гол ба самар расонида шуд, дар сӯҷаи ҳамкоронамон тамошо кунед. дар даври 19-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум тимҳои Сомони Данғара ва Моҳири ноҳияи Ёвон андари майдони рақобат шуданд. бозӣ дар майдони марказии ноҳияи Данғара сурат гирифт ва иштироки зиёди мухлисонро дар минбари майдон мушоҳида кардан мумкин буд. ҳанӯз аз аввали рақобат футболбозони мизбон имкониятҳои хуби голзаниро ба вуҷуд меоварданд, махсусан дар фурсати аввал ки шоҳаҳтам Маҳмадисоев бозигари дастаи Сомон имконияти хуби голзанӣ дошт, аммо дифоъгари дастаи Моҳир Муродбек Юсуфов онро ба хубӣ бартараф карда тавонист. ҳамин тавр ҳуҷумҳои пайҳами ҳарду тараф идома меёфт ва футболбозони дастаи Моҳир дар ниҳоят аз як аксулҳуҷум истифода бурданду ба задани гол мушарраф гаштанд. дар ин фурсат футболбози дастаи Моҳир Садриддин Улаев тӯбро дар дохили ҷаримагоҳи Сомон ба ҳамдастааш Ҳоҷи Акбар Холмуродов ҳаво дод ки футболбози мазкур аз ин паси голи ба хубӣ истифода бурд ва голи аввалини дидорро ба ҳадаф расонид.
бозигарони дастаи моҳир баъди гол зуд як фурсати голзании дигарро ба миён оварданд, аммо паси футболбозони дастаи моҳир ба муаллифи голи аввал ҳоҷиакбар холмуродов нарасид ва ин фурсат аз даст рафт. бозигарони дастаи Сомони Данғара низ дар навбати худ имкониятҳои хуби голзанӣ доштанд, аммо дифоъгарон ва дарвозабони тими моҳир ба ҳуҷумҳои онҳо монеа мегузоштанд. дар як фурсат футболбозони Сомони Данғара аз канори чапи майдон ба ҳуҷум гузаштанд ва дохили ҷаримагоҳи моҳир партоф намуданд ки 3 нафар футболбозони ин даста дар муқобили 2 нафар дифоъгарони моҳир аз уҳдаи гол задан набаромаданд. фурсати хеле хуби дигарро Хайрулло Қодиров дар ихтиёр дошт, аммо ин футболбоз натавонист ба дарвозаи холӣ дуруст зарба анҷом диҳад. қисмати якуми бозӣ бо голи ягонаи футболбози дастаи моҳир хотима ёфт. дар қисмати дуюм бошад футболбозони дастаи Сомони ноҳияи Данғара дарҳол ба ҳуҷум гузаштанд, аммо дифоъгарони моҳир монеи онҳо гардиданд. дар як фурсати дигар футболбозони дастаи Сомони Данғара тӯбро аз аут ба бозӣ дароварданд ва Фурқат Холбоев ҳам аз фурсати ба миён омада ба хубӣ истифода бурд, тӯбро аз фосилаи дур дохили дарвозаи моҳир кард. аммо довари майдон садои ҳуштаки худро баланд намуду ишораи офсайд кард ки голи Фурқат Холбоев дар ниҳоят ба инобат гирифта нашуд. баъдан дар дақиқаи 79 барои футболбозони дастаи Сомон имконияти навбатии дигар пайдо шуд. тӯбро аз фосилаи дур аз зарбаи стандартӣ ҷониби ҷаримагоҳи дастаи моҳир равон карданд ва Собирҷони Муҳаммадҷон ба тӯб соҳиб шуду онро дохили тӯри дарвозаи моҳир намуд. бо ҳамин дастаҳои Сомони Данғара ва моҳириён рақобати марказии даври 19-уми чемпионатро мусови 1-1 хотима доданд. ҳоло дастаи моҳир бо 35 хол дар ҷои сеюм ва Сомони Данғара бо 35 хол дар мавқеи чорум қарор доранд. акнун натиҷаҳои даври 19-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якумро дар ҷадвали омодакардаи ҳамкоронамон тамошо намоед. ҷадвали умумии чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл аст. дастаҳои ҳулбук ва парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри хуҷанд бозии навбатии худро дар дари 19-ум мусовӣ анҷом доданд ва ҳамон ҳулбук бо 46 имтиёз дар мавқеи аввал боқӣ мондааст. дастаи парвоз бошад 41 имтиёз дорад ва ҳамчунин дар ин баробар як бозии боқимонда яъне мавқуфшуда ҳам дорад ки ҳоло бо 41 имтиёз дар мавқеи дуюм қарор гирифтааст. дастаи моҳир ёвон бошад 35 имтиёз дорад дар мавқеи сеюм аст ва дастаи Сомони Данғара ҳам бо 35 имтиёз дар мавқеи чорум қарор гирифтааст. таҳхонаи ҷадвалро чунин дастаҳо ишғол карданд. дастаи Файзкан 11 имтиёз дорад дар мавқеи 12-ум ва дастаи Исфара бошад бо 9 имтиёз мавқеи охирини ҷадвалро моли худ кардааст.
бозии даври 20-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл сурат мегиранд. Дастаи Парвоз дар майдони худ дастаи ҳамсоя, яъне дастаи Исфараро интизор аст ва ин бозӣ дар варзишгоҳи фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад. Дастаи Файзкам бошад бо дастаи навкори чемпионат дастаи Сардори шаҳри Турсунзода мубориза мебардорад. Ин бозӣ дар варзишгоҳи ба номи Пеша Исмоили ноҳияи Восе сурат хоҳад гирифт. дастаи Моҳир бошад бо дастаи Ҳулбу ки ин бозии марказии даври 20 ба ҳисоб меравад ва ин рақобат дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ёвон баргузор хоҳад шуд. дастаи Ёқут бошад бо дастаи Сомон мубориза мебарад ва дастаи Шодмони Ҳисор бошад дар майдони худ дастаи Сарҳачии ноҳияи Ҳамадониро интизор аст. ин рақобатҳои даври 19-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. То нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.